коронавирус ба иқлими сайёра тағйироти ҷиддӣ дод. Дар гузориши қаблӣ бобати камбориш омадани зимистон ва гарм омадани тирамоҳ тобистон маълумот дода будем, аммо ба гуфти сардори маркази обу ҳавосанҷии вилоят Абдувалӣ Ҳомидов, бемории коронавирус ба иқлими дунё таъсири мусбит расонид. Сабаби асосии ин ҳолатро сардори маркази обу ҳавосанҷии вилоят зимни суҳбати телефонӣ дар кам партов кардани партовҳо ба атмосфера арзёбӣ намуд. дар ҳамин як моҳ олимон даҷа мушоҳида карданд ки сатҳи яхҳои Антарктида дар як ҳолати муқаррарӣ истод, даҷа бо зиёдам шуд. Дар ҳамин ҳолат бисёри одамон мушоҳида карданд ки боду ҳавошон чӣ қадр тоза шуд. боду ҳавои шаҳрҳои он мамлакатҳои аввалқадрати ки газҳои худро газҳои SO2, CO дигар намуди парникови газҳоро ки ба атмосфера мепардозад, ҳамин созман гардида буд. дар як моҳ якуним моҳи даҳами касали пандемия. дар ҳамин як моҳ якуним моҳи касали пандемия инам вилоят мекунад ба иқлими ҷаҳонӣ. тунук шудани пардаи атмосфераи замин сабаби гузаштани гармии офтоб шуда ҳарорати ҳаво баланд мегардид. ин ҳолат дар вазъияти пандемия ба мушоҳида нагардид, мегӯяд Абдувалӣ Ҳомидов. сабаби асосиашро дар фаъолият накардани корхонаҳои истеҳсоли кишварҳои иқтисодиёташ пешрафта донист. мутобиқан ба ин вазъият бодҳои хунук ба сӯи минтақаҳои гарм ҳаракат намуда, вазъи боду ҳаворо дигаргун намуд. дар 10 рӯзи охири моҳи июн мушоҳида намудан мумкин аст ки шабона дар кишвар ҳарорати ҳаво поён рафта, дар бархе аз минтақаҳои кӯҳӣ борон борид. ҳамчунин дар водиҳо шабона сардии ҳаво ба назар мерасид. ба гуфти мутахассиси маркази обу ҳавосанҷии вилоят, сардии ҳаво аз минтақаҳои ҷануби Русия аз ҷониби Арктика ба Осиёи марказӣ ҳаракат намуда, шабона ҳарорати ҳаворо паст мекунад. аз 20 июн гирем то ман ҳамин чоҳота шамол ҳар рӯз ҳаст. ҳамин шамол шабона ҳам ҳаст, рӯзона ҳам ҳаст. шамол баъзе рӯзҳо то 15-16 метр мо дар як сония ба қайд гирифтем. шабона аз 8 то 10 метр дар як сония, дар як метр сония ба қайд гирифта содем ки анамин вилиянеш ба ҳамин касали пандемия ки шуда гузашт, ба ҳамин мо ба метр ки ҳамин хел шуда сод. ҳарорати баланди обу ҳаво дар кишвар то санаи 15 июл ба қайд гирифта нашудааст. танҳо санаи 7, 8, 9 июл ҳарорати ҳаво каму беш баланд шуда то ба 37 дараҷа гармӣ пешгӯӣ мешавад. шабона дар баъзе манотиқи кишвар ҳарорати баланди ҳаво то 24 дараҷа гармӣ пешгӯӣ дар назар аст. ҳарорати баланди ҳаво ки дар баъзе шабакаҳои иҷтимоӣ гӯё то 45 дараҷа пешбинӣ гардидааст, нодуруст буда. гармии баланд шояд баъди нимаи моҳи июл ворид шавад. дар ноҳияҳои доманатоҳ ва кӯҳӣ бошад ҳарорати ҳаво рӯзона аз 25 то 30 градус ташкил медиҳад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ бошад аз 20 то 28 градус ташкил мекунад. шабона бошад ҳарорати ҳаво дар водиҳо аз 22 то 24 градус пешгӯӣ мекунад. шабона температураи ҳаво кунад. баъзе одамон ман ба савол парсудем ки мо шабона дар берун хоб мерафтем, дар ин вақтҳо баъзе дар берун хоб карда наметавонем ки ҳаво кунук аст, сард аст, медонем хунукӣ эҳтимол. ин бодҳои атмосферӣ ин рух медиҳад ҳар сари 5 сол, ҳар сари 10 сол пас, ҳар сари 15 сол пас як бор рух медиҳад. ин пешгӯӣ эҳтимолӣ аст. шояд вазъи ҳаво мисли имрӯз бетағйир монад.